шапкара чиқир кашидаи намешисти одаморота Нишнасам. салом наметиба Чи ба салом чи мака? кима Бой болои деҳамо. Ҷурабой. ачива ба салом наметӣ Чи якаман ба хита салом додан ман бой мешам ба. бой меши Хи меги ки мана ман фаҳмидам агар ман 25% бойгарима хитаботиём ту қатима салом мекунӣ не ака. Чи хел ман ту 25% ман наметӣ хида 75% мемонам. хай Ман як одами беинсоф да чи хел салом тиём. Инсофия хи. хеле корро мефаҳмӣ агар 50% бойгарима батиём хита чӣ салом метӣ чива Охи 50% ман наметӣ 50% да хил хай мешава баробар а? Тамом хи бой ман хи бой. Ман да ҳам баробари хил чи салом дода гардон дига вақт надорам ман. анакубе агар ман 100% бойгарима хита битиём 100% бойгарима ҳамаи бойгарима битиём хита ту қатима салом мекунӣ Тамоман нигоҳут намекунам. чива Ака 100% ки ман дадоди ман бой мешам. Э бародар дар куҷо дидӣ ки бой камбағала салом дода